салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён 1992. Навори навбатӣ бошад дӯстон, ду то мошини фурӯшӣ Opel Vectra ва Hyundai Avanti фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Солаш 2007, бензин қатъӣ мебошад. Мошин моториш 1.6, коробка передача автомат. Мошини вагонаи соҳибаш гуфтааст бе ягон камбудӣ. Заправка мени мешини ҳай мени гуфтааст соҳибаш. нархаш 82 000 сомонӣ бо савдо мешавад гуфтааст харидори аниқда. маълумоти бештар бо телефони 884 46 84 84 дӯстон, худи соҳиби мошин аст, метавонед занг занед маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред дӯстон. имо ватсапи мо дар болои экран 885 78 90 90. дӯстон, агар шумо реклама дошта бошед ба ҳамин имо ватсапи мо метавонед муроҷиат кунед. Мошин бошад, хона ё ки дигар намуди техникаҳо бошад, метавонед ба ҳамин имо ватсап муроҷиат кунед дӯстон. мо мошини шуморо ё ки хона бошад ҳатман рекламаш мекунем дӯстон. дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред дӯстон. барои диққататон якҷоҳон ташаккур. биё якҷоя дӯстон назар мекунем ба мошини дуюмаш ки инаш Opel Vectra мебошад дӯстон. шумо дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред. Opel Vectra фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод дӯстон. солаш 95, бензин газ қатъӣ мебошад. мотор 1.6, коробка передача механик. соҳибаш гуфтааст ки чашкҳош 100%анд, мотор 100%, ходовой 100%, ҳуҷҷатош то моҳи ноябри 2023 хулоса мошин бе камбудӣ, ягон камбудӣ надорад. нархаш 36 000 сомонӣ бо савдо мешавад гуфтааст соҳибаш. маълумоти бештар бо телефони 93 376 78 78 дӯстон, метавонед занг занед, аз худи соҳибаш маълумоти бештарро гиред. рақамҳои худи соҳибаш аст дӯстон. дастгирии каналро фаромӯш накунед. як бори дигар ёдрасон мекунам, обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред. барои диққататон дӯстон якҷоҳон ташаккур. ҳамарӯза дар канали мо мошинҳо ва хонаҳои фурӯшӣ мешавад. тамошо кунед. якҷоҳон ташаккур барои диққататон.